ассалому алайкум дӯстони азиз, ба диққат гӯш кунед. Як бизнеси нав, торговли центри нав сабаби фурӯхтаншан бародар маҷбур аст фурӯшаш. Ҳама чиза дар рӯи экран гуфта намешавад. Мо айнол сиёмка мекунем, шояд то вақта фурӯшемаш. Агар ки нафурӯхтем бо давраи тенҷиша нишон метем. Ҳамин торговли центри десода дик ҷои маъруф тарафи Одинцова. дар тарафи Одинцова ина 7 километр аймка. 7 километр аймекат 500 метр уси разворотай. 500 метр иси разворотай бародаро азиз. Торговли центр чойхона ҳуй карасем бародаро азиз. Мо айнол худчон ремонт карасодем бо фурӯхтаи яъне ки бо бояд фурӯшанаш. Ҳоло ки зарвон бетуштара нигоҳ кине бародаро. ин ҳамин ҷои мо ҳай. ҳозир ман мефаҳмонам ту иҷа ҷои мо ҳай. метавонед резара бубуред ҳамиҷа 24 соаташ кунед. Анам чӣ каникулоша худат бигӯ чӣ хел буд? Каникулош бародаро 4 моҳ каникули бепул буд, 2 моҳш рафтага, 1 моҳ дига мондага, 5 моҳ дига 50%, яъне 225,000. Обши аренда 450,000. Боли 5 моҳ дига 225,000 меспоре. Ҳозир оли 2 моҳаш пашти рафтаи содаи каникул 2 моҳ дига монда. Аммо тиёр менам я ҳафтаина кор дига мондагиай. Бепул дига метавонед 2 моҳ дига кор кунед. Баъд 5 моҳ дига 225,000. Обши баъди 5 моҳ 450,000 мешавад арендаш. ҳозир ман дирин деҳқонӣ нишон метим. Бо маъруф бо пеш ра бо уҷа баъзеша. Ина не кресло преслоша ина ҳамаша. Не бро пеш тур натарс. Ҳамаша ҳозир бо маъруф гам мезана. Масъалаи чойхона чиё буфаҳмӣ? Ин барои чойхона нигоҳ кунед. Ин торговли центр нав кушода шудагиай. Бародаро нав я аптек дар иҷа ҳуҷда дита продукта. Иншалло иҷа хуб мешава бачаҳо. Уҷара нишон додам. Ҳозир иҷа ду тақсимаи ду тарафай бародари азиз. Ина иҷа аптек шуда, иҷа чи продукта чи арзуна ки чештаги периодиш чиай? Пятёрочка. Нигоҳ кунед шароинар. Ина ду тараф мешавад чойхона мо. Ин стили нав аст. Ина иҷа паригма хел тайёр аст. Фақат ду кресло мемонӣ, бигем канализатсияш кор уҷа кор мекунад. Мешини сар тапас мекунад, ина кресло, як кресло дига мехари, тамом ина. Масъалаи паригма хел бизнеси, бигем сарсарошхонаш тайёр. Баъдан ина иҷа кухни мешава. Ина иҷа кухни ай. Ина ҷои шиштан ич пара мешава. Ҷои яъне ки 24 соатай бародаро. Ҷои кухни хел, да кухни медорем бидро. Ҳама чиз харидаги тайёр ай бародаро азиз. Ина иҷа мойка, холодильник, манга, склад, кондисионери қимати калон харидаги тайёр далши. Ина иҷа кухни меака. Кондисионерош короче ина холодильник стол, холодильник тари, ина печка, ина сетадаги барои ош каран. Ина иҷа ҷои дегдом, самбуса, яъне ки ви печка када мешава иҷа. Ҳамаш ҳаст. Разрешение ҳаст иҷа. Оборудование дараш ҳаст. Дегдом, пегдом, пошуд мешава. Ина ин болака мебини ремонт. Ин бечора ай худш ай нол ремонт карагия бачо. И торговли центр нол метиҳанд, худ ремонт мекунӣ. Далши мерем. И торговли центр нав. Ин точкаи поинай бо. Ин холия гирифта мардак чойхона кана. 100 чанд квадрата нишона дойсан? 150 квадрат. 155. Ина бародаро азиз иҷа оли стекловат мезанад, стекловато харидагианд. Мезананд ини девола сирх мекунанд. Тамом кори ёҳ аст. Ана ки асбобоша нақл ки маъруф ҷон. Ина стол пачка клёнка задаги. Ина мисоли гавча ҳай диванчи коса, тава, стул. Ҳама чиз харидагӣ. И системара фақат одамои чойхоначӣ мефаҳманд ки чӣ дига столош наван оли даже мехчиҳошо назадем бародаро ҳамта харидагӣ. Не и мегам худ мекунамш полностью. Пол мегам агар амихе бихарамш. Ҳозир метумош. Агар нахарамш, поли буч метун нарх дига мешав. Ҳозир нархаш 5 миллион ай бародаро бо хай чақчақ мешав. Занг бизани. Ҳама харидагӣ тайёр. Хулоса шахсое ки чойхонаро мефаҳме, ин барои ҳамаи аст, барои ҳаму бародаро аст. Просто так касе ки намефаҳма. Ина ҷои бизнеси боз такрор мекунам. Паригма хира аренда бути агар худаш ку 100-150,000 мегираш. Ин ами паригма хелш уже готова. Ин паригма хел уже шейроинар готова, фақат кресло мехари, бисмиллаҳ сар мекунӣ сартароши хона. Тамом хулоса аз адресо Одинцова ҷошво
белорус ки хар не дар экран мемоно ай макат 7 километр аис ай макат ис 7 километр казме ки син Одинцова ис мефама зара мебре 24 соата рӯзона ай тараф одам ина ис мегзари бачо ина ҳук иҷа мақсад бо ремо рафтаст намедонам чи зо мешава хулоса ҷой савримени чойхона ва беҳтарин мешава алметорос фаромӯш накунед бачое ки чойхона созан системаи чойхона кор мекунанд ҳамон бародарон мефаҳманд. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.